салом бинандагони гиромӣ, умедворем ки хушу тансиҳатед. агар инсон дорои тамоми неъматҳо бошаду саломатӣ надошта бошад, пас зиндагӣ ҳеҷ маъное надорад. Зеро солимӣ омили хушбахтӣ аст ва танҳо тавассути он метавон баҳри расидан ба комёбиҳо талош намуду ҳаёти хуберо барои худу атрофиён муҳайё сохт. Фарбеҳӣ солҳои охир ба яке аз бемориҳои хавфноки сайёра мубаддал гардида, он тамоми кишварҳои ҷаҳонро нигарон кардааст, зеро оқибати он ба камумрӣ оварда мерасонад. агар мехоҳед бидонед ки чаро инсон вазни зиёдатӣ ё ба фарбеҳӣ дучор мешавад ва чӣ бояд кард ки ба фарбеҳӣ гирифтор нашуд, пас бо мо бошед, зеро табиби гастроэнтеролог Шоҳида Азизуллоева ва ғизошунос Нушервони Билол атрофи бемории фарбеҳӣ ба суолҳои мо посух хоҳанд гуфт. шуморо хушомадед мегӯем ва сипосгузорем ки даъвати моро пазируфтед. тибқи иттилои ташкилоти умумиҷаҳонии тандурустӣ, дар саросари ҷаҳон ҳар сол на камтар аз 2,8 миллион нафар дар натиҷаи вазни зиёдатӣ ё фарбеҳӣ вафот менамоянд. Нушервони Билол, шумо бигӯед ки чаро инсон вазни зиёдатӣ мегирад, яъне омилҳои бемории фарбеҳиро дар чӣ мебинед? Ташаккури зиёд. Аслан инкишофи бемории фарбеҳӣ ва зиёдшавии вазни бадан сабабҳои гуногун дорад ва яке аз сабабҳои асосии он ин албатта пурхӯрӣ ба ҳисоб меравад. пурхӯрӣ гуфта чиро дар назар дорем? Ба таври мунтазам вақте ки шахс маҳсулотҳои ғизоиро аз меъёр зиёд истеъмол мекунад, яъне нерӯро дар давоми рӯз аз меъёр зиёд қабул мекунад, нерӯро аз кадом ҷиҳат гӯем аз меъёр зиёд қабул мекунад? Аз ҳисоби маҳсулотҳои ғизоие ки масалан маҳсулотҳои ғизоие ки серавған ҳастанд, маҳсулотҳои гӯшти ва гӯшт ва маҳсулотҳои гӯшти серавған, шир ва маҳсулотҳои шири равғаннокияшон баланд, маҳсулотҳои қаннодӣ, истеъмоли иловаҳои ғизоӣ, истеъмоли аз ҳад зиёди меъёри намак ва инчунин обҳои газноки ширин ки албатта метавонанд ба зиёдшавии вазни бадан ва инкишофи бемории фарбеҳӣ оварда расонанд. барои чӣ номгӯи маҳсулотое ки ман аллакай дар боло зикр кардам гуфтем метавонанд мусоидат кунанд дар зиёдшавии вазни бадан ва инкишофи бемории фарбеҳӣ, чунки маҳсулотҳои зикршуда вақте ки таркиби чарбуияшон зиёд ҳастанд ва инчунин аксарияти онҳо ба карбогидратҳои сода ё ин ки ангиштобҳои сода мегӯем моновади сахаридҳо дохил мешаванд ва истеъмоли чунин номгӯи маҳсулотҳо дар организм зуд ба нерӯ табдил меёбанд ва вақте ки нерӯи дар организм ҳосилшуда сарф намешавад, вай албатта ба чарб табдил ёфта дар организм захира мешаваду мин баъд ба зиёдшавии вазни бадан оварда мерасонад. барои ҳамин барои ҳар як шахс зарур аст вақте ки масалан маҳсулоти ғизоиро интихоб мекунад, беҳтару хубтар ин аст ки дар интихоби маҳсулотҳои ғизоӣ бояд бо диққат бошад, махсусан вақте ки мо масалан маҳсулотҳои гӯем аз ҳад равғаннокии баланди шириро истеъмол менамоем ё ки маҳсулотҳои гӯшти равғаннокияшон баланд ҳастанд, чунин ҳолат албатта метавонад ба ҷамъ шудани чарбу дар бадан оварда расонад. як мисол инҷо оварда метавонам, масалан вақте ки шахс пайваста маҳсулоти сирнерӯро истеъмол мекунад, дар давоми рӯз агар ҳар рӯз то 30 грамм чарб дар бадани ӯ замъ шавад, дар муддати як моҳ то 300 грамм вазни бадан зиёд мешавад, дар муддати як сол аллакай то 5 килограмм вазни бадан зиёд мешавад, дар муддати 5 сол аллакай то 15 килограмм вазни бадани шахс зиёд мешавад, ки ин гӯем марҳилаи анамон ҳассоси инкишофи бемории фарбеҳӣ аст. ва чӣ бояд кард барои гӯем вазни маданро дар як ҳолати муқаррарӣ нигоҳ доштан ва пешгирии бемории фарбеҳӣ? пеш аз ҳама барои шахс зарур аст ки ҳангоми масалан истеъмоли маҳсулотҳои ғизоӣ бартарият афзалият диҳад ба он номгӯи маҳсулотҳое ки таркибашон аз карбогидратҳо ё ин ки ангиштобҳои сода камтар иборат аст. ман дар назар дорам маҳсулотҳои ширини қаннодӣ, нӯшокии ширини газнок, ҳамчунин иловаҳои ғизоӣ ки махсусан истеъмоли аз меъёр зиёди намак дар гӯем миёни мардум ба назар мерасад, мушоҳида мешавад ки истеъмоли аз меъёр зиёди намак ин ҳамчун як маҳсулот ё ин ки як моддае ки иштиёро мекушояд ва вақте ки иштиёи шахс кушода шуд, албатта шахс ба пурхӯрӣ дода мешавад, аз меъёр зиёд ғизоро истеъмол мекунад ва албатта ин метавонад ба зиёд шудани вазни бадан ва мин ба инкишофи бемории фарбеҳӣ оварда расонад. ва инчунин роҳи дигари пешгирии бемории фарбеҳӣ ин албатта пайваста дар
ҳангоми қабули маҳсулотҳои ғизоӣ дар вояи ғизои худ ворид намудани истеъмоли сабзавот ва меваҷот ки албатта манбаи асосии нақҳои ғизоӣ ҳастанд ки метавонанд ба зуд ҳазм шудани ғизо дар системаи ҳозимаи инсон ва инчунин пешгирии инкишофи бемории фарбеӣ оварда расонанд. аслан истеъмоли нон ва маҳсулотҳои нонӣ ва инчунин маҳсулотҳои тезтайёр ки албатта онҳо низ ба гурӯҳи маҳсулотҳои нонӣ дохил мешаванд то ҷое сабаб шуда метавонад дар инкишофи бемории фарбеӣ, чунки нон ва маҳсулотҳои нонӣ ин маҳсулотҳои карбогидратӣ ҳастанд ва маҳсулотҳои карбогидратӣ аслан манбаи асосии энергия ҳастанд, нерӯ ҳастанд. вақте ки мо пайваста маҳсулотҳои зикршударо аз меъёр зиёд истеъмол менамоем ва фаромӯш набояд кард ки ангиштобҳо ё ин ки карбогидратҳо дар организм ба чарб табдил меёбанд ва вақте ки ба чарб табдил ёфтанд, чарб ҳамчун манбаи нерӯ истифода мешавад. вақте ки нерӯ истифода нашуд, вай албатта ҳатман захира мешавад ва захира шудани чарб ин зиёдшавии вазни бадан аст, инкишофи бемории фарбеӣ аст. барои ҳамин беҳтару хубтараш ин аст ки вақте ки мо масалан маҳсулотҳои нон ва маҳсулотҳои нони инчунин маҳсулотҳои тезтайёре ки албатта ба гурӯҳи маҳсулотҳои нонӣ дохил мешаванд, онҳоро албатта меъёри истеъмоли онҳоро маҳдуд намоем. барои чӣ? барои он ки қисмати асосии онҳо гӯем аз карбогидратҳои сода иборат аст ва беҳтар аст мо ҳангоми қабули истеъмоли маҳсулотҳои нонӣ ба ноне ки аз орди нави дуюм омода мешавад ки таркиби он албатта аз нахҳои ғизоӣ ва витаминҳо бой аст, метавонад гӯем ба тез ҳазм шудани худи ғизо дар организми инсон ва инчунин ҳатто пешгирии инкишофи бемории фарбеӣ ва зиёдшавии вазни бадан мусоидат намояд. ташаккур. шоҳида Азизлоева, чун таҷрибаи шумо дар самти табобати ин гуна бемориҳо зиёд аст, лутфан мегуфтед ки ҳолатҳои фарбеҳӣ бештар миёни мардон дида мешавад ё ин ки миёни занон? мо аз таҷрибаи худ гуфта метавонам ки мо аз соли 2015 то 2020 он таърихи бемориҳое ки бо бемории фарбеӣ дар муассисаи давлатии пажӯҳишгоҳи гастроэнтерология бистарӣ буданд, мо онҳоро аз бойгонӣ ҷамъ карда ва ҳисоб кардем. аз ин баромад ки 87% беморони фарбеҳӣ ин занҳо буданд ва 13%-ро мардҳо ташкил мекарданд ва он занҳо ҳамашон қариб 80% онҳо хонашин буданд. бисёртар бемории фарбеҳиро аз синни 35 сар карда то 50-60 сола ишғол мекунад. вақтҳои охир дар наврасон ва кӯдакон ҳам бемории фарбеӣ ба назар мерасад, чунки онҳо ғизои солим истеъмол намекунанд, кам ҳаракат ҳастанд, бо телефонҳои мобилӣ машғул ҳастанд. хуб, тавре ки нӯшервони Билол зикр карданд, истеъмоли ғизои дуруст яке аз роҳҳои пешгирии бемории фарбеҳӣ аст. боз кадом роҳҳое ҳастанд ки моро аз гирифтор шудан ба бемории фарбеҳӣ эмин медоранд ва шахсоне ки аллакай бемории фарбеҳӣ доранд, ба онҳо чӣ тавсия медиҳед? шахсоне ки ба бемории фарбеҳӣ гирифтор ҳастанд, ба ғайр аз парҳезӣ бояд ҳаракати ҷисмонӣ кунанд, باید در خانه با مشغولیت‌های مشغول باشند. یعنی اگر در بیناهای بلندآشیانه زندگی کنند میتوانند در پایان میدانچه‌های بسیار است، میتوانند فرآمده یا دوند سحر و بگاه یا اینکه قدم زنی کنند تا 500-600 قدم در یک شبانه روز و میتوانند به جایهای آبازی کردن، چون که آبازی هم موشک‌ها رو و هم موشک‌های دل رو بسیار با قوت می‌سازد و آن چربایی که در بدن انسان است می‌سوزند و از خوراک‌های نانی، از خوراک‌های خمیری، بیریانی، شیرین دست کشند شخصانی که به بیماری فربهی گرفتارند. عاقبت بیماری فربهی این یکم بیماری ایشمی دل، بیماری دیابت قند، بیماری سکته سر و آن شخصانی که به بیماری فربهی گرفتارند چرب زیرکنی جگر که به سیروز جگر و عاقبت به کارسینوم هپاتوسلولری جگر آورده میرساند. این بیماری ها تهدید میکند.
бале мегӯянд ҳар дардро давоест. дар ин росто бемории фарбеҳӣ низ истисно нест, зеро он низ табобатшаванда асту барои ин танҳо иродаи қавӣ лозим аст. агар имрӯз ба бемории фарбеҳӣ гирифторед, пас бояд роҳҳои пешгирии онро риоя намуду саломатии хешро барқарор кард. ва ё агар солимед, пас мебояд меъёрҳои хӯрокхӯриро риоя кард то ба бемории мазкур рӯбарӯ нашуд. умуман дар ҳама ҳолат лозим аст ки муҳофизи солимии худ бошем. дар ин ҷо расидем ба фарҷоми барнома. ҷаҳони сипос барои иштирок ва маслиҳатҳои муфидатон. бинандагони гиромӣ, барои ҳар яки шумо тансиҳатиро таманно дорем. худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед, зеро тансиҳатӣ худ хушбахтӣ аст. хайр, то барномаҳои дигар.